Ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Автоблогер. Бодрои азиз, агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар ватсаби ман +7 906 095 56 86 қади дар рақамҳои ватсаби мо роҳӣ кунед суратоша ёки видеоша қади маълумотҳои пурраш. Иншаалло ки дар муддати кӯтоҳ дар ҳамин 2-3 рӯз дар 4 ютуб канал ва телеграм реклама карда бо хости Аллоҳ фурӯхта медиҳем. Дастгирӣ кунед, дастгирии шумо пешравии мост. Акнун ин эълона шумо гӯш кунед. Як бородармон аз давлати Хитой ҳама намуди техникаро роҳӣ мекунад бо нархи арзон. Гуфтааге ки аз Хитой доставка мекунем, доставкашон аз 1 моҳ то 1 моҳу 10 рӯза давом метавад. Яъне ки ба Тоҷикистон мераса. Ҳама намуди техника дорад, аз ҷумла трактор, мотоблок, моторол, хулоса ҳамин хеле чизора дорад. Дӯстони азиз, мехлопат ҳамин хеле аппаратура бисёр дорад. Касоне ки любой намуд техника дар кортон бошад, дӯстони азиз, марҳамат дар ватсабашон, дар рақамҳои дастишон метавонед муроҷиат кунед. Ҳама намуди техникара дархост кунед, бо хости Аллоҳ заказ мекунад ва дар давоми 1 моҳ дар Тоҷикистон мерасад. Рақамҳои ватсабшон дар экранҳои мову шумо. Тарафи подписчико якта трактори МТЗ 80 роҳӣ кардагиянд дар беҳтарин ҳолат мебошад. Дар комплекташ якта пресс-подборшо, яъне ки пресс-кунак дорад, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. Нархи трактора 110 000 сомониш мегӯяд. балонои пешаш пачка ҳастанд, ба балонои ақимаш як 80 ёки 90% ҳастанд. ширӯинар хулоса гуфтааге ки трактор ба кор тайёрай. биё любой хел проверкаш кун, маъқулот кишид, ина марҳамат, биё бо нархи 110 та боз иншоалло ки аз 110 та савдо мешавад. савдо дар назди техника. дар рақамҳои охираш 90 дӯстони азиз, рақами ватсапшон метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. бародарҷонои ман, подписчикои Авто Дубай Теҷе бо диққат тамошо кунед. Боз датаи дигар BMW X5 кузофи F15 нархи беҳтарин катӣ. Дидед бародаро, нарха нигоҳ кунед. Нарха срочна 165 000 сом. бародарҷонои ман, ин нарха ман худам мондам барои подписчикои Авто Дубай ки роҳат кунед. гуфта бародаро, ин хел нарх хато накунам, агар якум бор мондаисем, агар хато накунем. Агар ана ин мошинчаи мо бародарҷонои ман американка мотор 3.5 бензин фарои адаптивни лед катив даст. камераи 360 градуса дарош давочик дорад, тонировка ҳуҷҷатош камтар мондагӣ. нигоҳ кунед. светаш бародарҷонои ман металлик пленкаи сафед трёхкомпания мекашидаги. на дискачош балонош дар ҳолати худ. гуфтош бародарҷонои ман то закас бад нест бародаро. ина мошина ҳай кардам оз майгон мисли кругамҷа нормально аст. охи просто срочно дар кор пулсетам. ара марҳамат бародаро. нигоҳ кунед. салон озер тамошо мекунем. болати салон мекунем. салон ачхи бесключевой доступ. светаш бародаро ина хеле металлик аст. болати салон, хоҷи салон, подсветкачош ҳам бародаро, потолокосиё, панорама ҳам доштааст. дарош бо давочик дораде. кани ана. ана дид бардар дарош давочик дорад, сафеда. сидени лекс панел, сидени винкод кани ана винкод. 2014 моҳи 95. болати салон чашм бохом бардар. пас хеле дорад, сарочин фурӯхта мешавад сиден. проекция доштааст, пробегаш 255 000 километр. ошибка дорад бардар, ошибкашо нигоҳ кунед. ҳожни рул, мунтирул, рулои м задаган. селекторчо шудем, сережи ваҷдини ҳам дорад. марҳамат бародарҷонои ман, бай аст. хеле аст бародарҷонои ман, марҳамат. фикротон ҳатман ҳастед. лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед бардаро. боз мошини хеле нархи арзон дастрас боварӣ дорам аз канали мо ҳатман пайдо мекунед. бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Авто Дубай Теҷе. ташаккур зиёд. марҳамат бародарҷоно, тамошо кунед. ана ки пурсида истодаи гуд кияи гибрид гуфта, кия оптимаи гибрид. ана бардаро чандта мондим, чандта фурӯхтем ки рости. ята дига варианти хушрак аст. комплектатсияи хушрукати соли 2015 вагон буд аст. утилизатсия растамошка дорад. нарх бардаро срочни нарха нигоҳ кунед, чӣ нархи беҳтарин монда истодем. 96 000 сомон бардаро. панорама без ключовой доступ ҳама чӣ дорад. 2015 мотор 2.4 мешад, расхода 6-7 литр. харидоро бошед, марҳамат кунед. на 96 000 муомилат дорад. аз номи канали мо биёед гап занед. балонош дар ҳолати хуб, дискачо шуд нечӣ мешад. дискои гибрид бардаро нахел мешад. ҳолаташ идеалния. EX Plus комплектацияш.
حجت میگذارونید یک تنیرافه کنید اگر باردار خوش رو میشه اگر تنیرافه خواهید میکنید نخواهید انا مرحبا اولتی салон кожаный салон немножко кам тарак дардagi доштаст панорама гуфтем дорад задний обогрев ham дорад баллонош ham нав бесключевой доступ гуфтем то дари пеш сиденье лифт память сидений пин-код занят бинед барда 2014 дастбари дараш обогрев руля кожаный руль мультируль экорежим 173000 миль пробег дорад шубат салонш акустика инфинити обогрев сидений вентиляция сидений старт-стоп двухзонный климат-контроль электронный ручник автохолд монитор задней камеры ҳамаи чӣ дорад бародаро марҳамат срочни нархи беҳтарин катина бай аст мошинча ошибка надоштааст умуман чӣ хел аст бародарҷонон марҳамат кунед фикротон ҳатман нависед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошини арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед бо эҳтиром канали дӯст доштатон автодубай тҷ бай аст ташаккур зиёд او انا بای برادرجانای من السلام علیکم روزتون خوش باشد مرحمت لکسوس RX 350 F سپورت اومده است نگاه کنید چقدر خوشرک است یک برادری ما اکی آوردن انا ماشینچه برادرجانو 240000 сомон муфта ҳисодам боз муомила дошта аст варианти алиш ҳам дорад муфта ҳисодам камтар пул дар кор бародарҷон ягон мошина арзон бошад камри 2 камри 3 алиш мекунед бо мондагӣ пулаш коромона буд мекунем муфта ҳисодам барои ҳамин марҳамат бародар ягон мошиноги 100000 10000 20000 мошин дошта бошед камри 2 камри 3 Corolla SK мисол алиш мекунам бародарҷон болои пул мегирам марҳамат кунед солаш 2015 рестайлинг F Sport оригинал бародаро ҳуҷҷатош ҳамаш солона харидоро марҳамат кунед баъд новзадагӣ надорад хусесан дискачои F Sport бинед ин хел оригинали худаш аст балонош дар ҳолати хуб дута дари пеш без ключевой доступ хуб ба кабинкачош бародаро иман чӣ доштааст ҳайт ба кабинкачош чӣ дорад охир датчик слепи хизон дорад бародаро балонош ҳам нафаҳмам номерош ҳам падарка марҳамат бародарҷон ҳаст харидоро срочно нархи беҳтарин ҳолати салон салони рухни бародаро салони ҷигари кожаный салон поликчо эва коврик аст бародаро сиденье лифт память сидений пин-код 2015 марҳамат бародаро салони рухни чӣ хел салони хушрок аст потолокаш сиё мешад F Sport бародаро баъд рулош бародаро липистокдор мешад ина инҷаш шилдики F мешад пробегаш бошад агар тани чанда гаштаги аст 160000 мил гашта будааст кожаный руль мультируль липисток монитор обогрев сидений вентиляция сидений 4WD старт-стоп двухзонный климат-контроль диде ҳама наворатош аст марҳамат бародарҷонай бай аст чӣ хел аст бародарҷонай ман марҳамат фикротон ҳатман нависед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошина арзон дастрас боварӣ дорам аз канали мо ҳатман пайдо мекунед бо эҳтиром канали дӯст доштатон чӣ хел гуфтем автодубай тҷ бай аст успех кунед бародарҷонои ман бай марҳамат тамошо кунед срочна Toyota Camry 5 варианти Европа мотори 2.5 кати ҳаст хердоро нарх 199000 сомон гуфтаам солона ҳуҷҷат танировка утилизатсия доштааст мошинча бародаро баъд нест Европа аст охир бародаро Европаш худатон медонед ки аз японкаву аз хитою аз дигару дигар ҷош худаш қимат меистад нархаш бародаро саб сафедак бародарҷонои ман танировка ҳуҷҷатоша гуфтем солона камбуди ягон чӣ надорад гуфтаам нархи 200,000 сомон нарх гуфта гирдам барои шумо арзонтар кардем нархи беҳтарин ба розӣ кардем бародаро нигоҳ кунед салончош чӣ хел хушрок аст ҳама ҷош қоидави аст бародарои ман ягон камбуди надорад сидени ахирашам бояд ки лифт дошта бошад бародаро несиёнка карда равон кардам ана без ключевой доступ сиденье лифт боз чӣ дорад пожош дар ҳолати хуб ана беспроводной зарядкам дорад инҷа телефона мебинед худай заряд гирифтаам мегирад бародаро монитор тарпедачош бинед бародарои ман тарпедачам чӣ хел тоза хушрок аст кожошам дар ҳолати хуб аст нахтибоша гуфтам ку мультимедия дорад бародарҷонои ман нахтибоша нигоҳ мекунем пробегашро мебинем монитор двухзонный климат-контроль пробегаш бошад 200,000 километр гаштаги аст родной пробег бародаро бисёр мена нахтибошам сиденьё гуфтем лифт дорад ҳолати беҳтарин кати бародаро боз албатта муомила дорад биёед аз номи канали мо гап занед ташаккури зиёд ба ҳамтон лайка фаромӯш накунед ба канал обуна шавед то аз мошинои навбатиён бехабар мемонед бо эҳтиром канали дӯст доштатон автодубай тҷ бай аст бародарои ман кипурзда истодаги буд Lexus ES 300 гибрид дар корака гуфта ана барои шумо рестайлингаша ёфтагем соли 2016 бардаро рестайлинг Америка мотор 2.5 гибрид мешад бародарҷоно ES 300 Америка срочни фурӯхта мешад 6 моҳ ҳуҷҷат
6 ماه تنیروفکا داشته است، утилизация هم دارد. نرخ نگاه کنید باردارو 230,000 سوم نرخ فرستاده گیدن. برای شما باردار جان سروچنا نرخ بهترین برازی کردیم. سالن نگاه کنید، سالن سیاه کوچنی سالن، سالنش هم تازه خوشراک دسته 205,000 سوم نرخ دور استالینگ. این ماشین رستالینگ باردار جان، رستالینگ تا چه میگن؟ رستالینگ تا باردار که پیشش ناکدگی همه جوش بودیکیت کردگی نه. خدای زاواتسکوی رستالینگ. سالن نگاه کنید، رولش جو فرق میکند. وین کد زنید بینید، وین کدش حتما باردارو خیلی زدگی داشت است. البته نوزده نیستو. یکی باردارو وریانت بهترین نرخ خوب نه رستالینگشون رولشون فرق میکنه. نه این سلکترچشون جوی اسکورچشون خیلی کوجا دیگر خیلی میشد باردارو. نواراتش هم خوشراک است. اباگری ونتیلیاتسیا دارد. کوجاش در حالت خوب یگان جوش باردارو خیلی تنبودی سریوزی ندارد. هست خیر دارو باردار جانوی من مرحمت کنید. پربگش هم میبینیم موزی سروچنی فروخته میشد فتن اسپیت کنیچمو باردار جان. نه میبینی رول مولتیرول پربگش 197,000 کیلومتر گشته است باردارو. خیلی است. ارزنده است یعنی الان خیلی ماشین شد در کانال افتا دوبای تیج میشد. برای این باردارو با تمامی دوستان را کنید به خبر نمونید با کانال ما ابونه شید. تشکر زیاد دامتون. بای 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 است. او انا باردار جانم نگاه کنید. بازیات دیگر الکترومبیل. انا الکترومبیل ما نتا اس بود است باردارو. این نتا اس چه میدونید؟ سال 2024 است 23 12 ماه. سپس خودش 520 کیلومتر بود است. پربگش باشد اگر تاگی 2000 کیلومتر 1900 تا خطا نکنه ماشین نو در اومده است باردار راست مشکل دارد утилизация دارد. نرخ باشد بارداروی من برای подписчикои мо срочно 169,000 сомон نرخ بهترین باردار جان من. انا دیسکچون بالامشون باردار نه تمام واسه خیلی ماشین 2000 کیلومتر بودش پربگ دارد. اخیرشون میگه استوپش ببینید چه خوشراک است. استوپش پارکترونیک камера 360 градус هم استرام دارد. از بینیم دراش بزرامکا مبلش ببینید چه خوشراک است. کوچنی سالن کوچوش در حالت خوب دیزاینش بسیار نیک خوشراک بالاش پر شیشه پانوراما است. آنا مرحمت بله یک камера 360 градус نداشت است. همه زرد камера داشت است. удобный посадка. آنا تنها زدمی کامera باردارم ترکیبش نه دیزاینش نشه کلیانکو شده کندگی نیست روچش فیگورنی پولکروبلی نتا اس خیلی از باردارم هست خیر دارم نرخ بهترین زفاس خودشم بسیار دست 520 کیلومتر فرستاده دارم. این دو تا پاستکانی باردارم نه اینجوری فلش مونی نه اینجوری زرد مونیش این اینجاش باردارم بیس پروادنای زرد که دورات فرستاده اینجا داشته باشه بیونی تلفن میمونه خودش زرد میگیره است باردارم. مرحمت نه دیزاینش من اینطور بینید رنگ تسلا برین است من اینطور خیر درست سروچنی فروخته میشد اسپکت کنید. خیلی از باردار جانای من مرحمت فکرتون حتما نکنید لایک فراموش نکنید با کانال ما ابونه شید باز ماشین ارزان دسترس میتونید از کانال ما پیدا کنید. با احترام کانال دوست داشتتون افتا دوبای تیجین بای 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 بای. السلام علیکم باردار جانای من مرحمت. سروچنا بوزیت دیگر مرسدس بنز GLS 450 باردارم 380,000 сомон нарх солаш 2017 ҳолаташ беҳтарин бардаро утилизация доштааст. тонировка ҳуҷҷат солона 4 дискова балонош на панал аст бардаро хеле ки дар навод видеосодед ҳолаташ беҳтарин ҳолат ба харидоро марҳамат нархи беҳтарин ба розӣ кардем 420 қариб 450,000 фирстада будам 380,000 боз аз нои мо гавзен муомила дора номерош хушроак номерош ҳам падаркамали 0005 номерчош бардаро ин се қатора мешад медондан дарош давочик дорад без ключиҳои доступ бардаро салони нигоҳ чӣ хушрӯ мебелни салон ана кожош бисёр хеле комбинирований ба сиёкати зарда сеюм қатораш ҳам нигоҳ кунед бардаро бисёр барои семейни мошинчаи беҳтарин аст бардаро. хуб мотора гуфтем бардар ҷонои ман GLS 450 нархи бош бардар ҷонои ман чӣ дорад дефлекторчош аст дарош давочик дорад гуфтем боз чӣ дорад без ключиҳои доступ датчик слиптехизон сидени лифт памят сидени акустикаш чӣ будаст акустика харман кардон даст бардаро винкодошам оз монданда ко винкодшо мезанед мебинед бардарои ман чӣ дорад дигаи мошинча мошин америка аст бардаро монитор тарҳидош салонош хушрӯ пробегаш бошад агар пробегаш кам оз мебинем пробегаш кани чандта гаштаги аст кожоша бинед чӣ хел зинда аст бардаро хуб мултирул липисток пробегаш бошад бардар ҷонои ман нигоҳ кунед 132,000 километр гаштаги аст бисёр пробегаш ҳам кам аст радной пробеги худаш аст бардаро ина винкодаш метавонед занед бинед кани чӣ гап аст дар винкод лабавояш не ки трешин доштааст бардаро якта лабавоя лиш мекунед. марҳамат арзанда аст ёне фикротон ҳатман наисед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошини арзон дастрас метавонед аз канали Lexus RX 350 соли 2015 харидоро марҳамат срочно 180,000 сомон нархи беҳтарин рестайлинг аст бардаро тонировка ҳуҷҷатош 2 моҳи срочни фурӯхта мешавад нархи 210,000 сомон фистода гирдан барои шумо бардарои ман савдо кардем арзон кардем нархи беҳтарин ба розӣ кардем ки касе гирад баракат ёбад гуфта диска балонош дар ҳолати хуб
кузовош тоза, утилизация ҳуҷҷатошро гуфтем айна. Ахи бошанд нигоҳ кунед, рестайлинг аст бардарҷонои ман. Ҳолати беҳтарин кардем. Мошина қимат қабул кардагаан, мо арзонтар мондем ки ҷош ба савдо шавад гуфта бардар. Салонро тамошо мекунем. ду дари пеш бесключёй доступ мешавад, датчик слепих зонам дорад. Салони оҳо, салони сиёҳ даст бардаро. Не, сиденияш бардаро хеле светли мешавад. Апшикош сиёҳ, салон бисёр хушрӯ, салон комбинирований аст. Салонҳои хеле зарду, салонҳои простой, салони бисёр богатый аст бардаро. Хуб, дарои пеша гуфтем бесключёй доступ, сидения лифт, памят сидени бардаро. Ана вин-код ҳатман занед бинед кани вин-кодашо бардарҷонои ман 2015 14-11 моҳ даст бардарҷонои ман. Дидед? Боз чӣ дорад нигоҳ мекунем бардаро. Мебелни рул, мултирул, пробегаш 98000 мил гаштааст. Нормаль аст, пробегаш бисёр не бардарҷонои ман. Хуб, боз чӣ дорад оз мебинем, ошибка надорад ба фикрам. Ана салонош тоза хушроҳ аст бардаро, чихолчои муҳрадор, чихолчои массаж кардин задаган, чихолош дед чихел хушроҳ аст. Марҳамат бардаро, варианти беҳтарин срочни фурӯхта мешавад. Хайрдоро метавонед биёед аз наздик тамошо кунед, суҳбат кунед, арзон кунед, маъқул кунед гиред бардарҷонои ман. Барои мо якта лайк кифоя аст. Лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед, боз мошинаҳои арзон дастрас. боварӣ дорам ҳатман аз канали мо пайдо мекунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон автодупай. Бардарҷонои ман, рӯзатон ба хайр бошад. Марҳамат тамошо кунед. срочная тайгар бивайди еду электромобил овардагаст я додара ки мо ана и такси ширкати бардаро 0009 ба даровардагӣ диан бардарҷонои ман дар чӣ кор мекунад ин бардаро. Ана 70000 километр пробег доштааст. Солаш бошад 2023 моҳи 12 даст. Хай не 24 ҳисоб мекунем бардарҷоно. Ҳолаташ бисёр хушроҳак аст, бе ягон камбудӣ. Нарха 130000 сом срочна акаҷон гуфтавардан, гуфтем не. Як нарх мон ки пул дар кор бошад, срочни фурӯшӣ. Бале акаҷон пул беҳад сахт зарур аст, срочни фурӯхтанам дар кор гуфтам. Гуфтам ака 120 та меонам бе савдо ҷошта фурӯш ба. Гуфтам ака дига арзон намекунем. Гуфтам гап нест. Не, барои ин бардаро 120000 сом срочни бе савдо. Охирин нарх. Харидоро марҳамат кунед. Фикр мекунам варианти хуб, нархи беҳтарин аст. Хеле зараникош, поликош ҳама чизаш ҳаст бардаро. Ягон камбудӣ надорад асосан. Кондитсионерош ях, поличои эвакори бардаро. Бесключёй доступ не. Нигоҳ кунед бардаро. Такси гаштаги аст, як даст гаштаги аст бардаро. Кондитсионерош ях, пробег 70000 километр, запас ход 405 километр. Чихолчошам хушроҳак аст, кожош нав. Чхел аст бардаро, марҳамат кунед. Чхел аст бардарҷонои ман, марҳамат кунед. Фикратон ҳатман насед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошинаҳои арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон автодубай теҷена. Бай аст бошед. Ташаккури зиёд ба мо. Бардарҷонои ман, ассалому алайкум. Рӯзатон хуш бошад. Марҳамат тамошо кунедана. Бай аст. Срочни бардаро я Toyota Camry 6 овардаган бародари мо. Ана ин Camry-ча бардаро соли 2000 қариб 19 даст, 18 охираш аст. Мошини японка, ҳуҷҷатош танировка ҳамаш солона даст бардарҷоно. Харидоро марҳамат 250000 срочни кондитсионеро, ягон камбудӣ надорад, дискачои нав, балонош нав. Нигоҳ кунед бардаро чӣ мошинча хушроҳак аст, бо ду гулуштела кардаги ҷойна. Дед бардаро чӣ чотка мошинча. 255 гуфтам не 250 мемонем. ҳолати салон, кондитсионерош гуфтем ях, салони сиёҳ, кожни салон, салонош бисёр хушрӯ. Нигоҳ кунед бардаро, балонаш пачқода аст. бесключёй доступ, сидения лифт, ҳар ду тараф бардаро, пробегаш 120000 километр, родной пробеги худаш аст. Торпедош нигоҳ кунед, монитори 2021 штаги аст. Салонош, торпедош хушроҳак аст. Се режим вождения, старт, стоп, хуб однозонный климат контрол бардаро, беспроводной не надорад азара. Чхел аст бардарҷоно, ошибка умуман нест. Марҳамат, расход бошад агар 5 литр бардаро, бисёр экономичный, кам расход аст мошинча. Чхел аст бардарҷонои ман, бай аст мошинча. Хеле марҳамат, фикратон насед, лайк фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошинаҳои арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон автодубай теҷе. Ташаккури зиёд ба мо. Ана бардарҷонои ман, ассалому алайкум. Падаркалони электромобилҳо. ин бардаро медонед, ҳам электромобил, ҳам ҷои гибрид ҳисоб мешавад, се мотора. Срочни фурӯхта мешавад бардарҷонон, Nissan Li 7 аст. Соли 2025. Нигоҳ кунед шумо пачи хаб даст неки. Нигоҳ кунед балонои Michelin кати балонош напанаб. Ин хеле комплектатсия бардаро худонба мегӯяд Тоҷикистон ба ду дона аст. Оз мебинем ки чӣ фарқият дорад аз дигар комплектатсияш. Сеташ мокри асфалт бардарҷон. 2025 анихтараш 24 10 моҳа 7000 километр буду шуд, пробег доштааст бардаро. Нигоҳ кунед чӣ хушроҳак аст, ручкачош фекр кушода мешавад, дарош давочи дорад, хай медонед. Салонаш нигоҳ кунед, салонаш не бишнид даст не. Салонаш сафед аст бардаро, сиденияи ахиваш албатта лифт дорад, сиденияи ахив ҳам обогрев, ҳам вентилятсия дорад бардаро. Ин ду қатора аст бардаро, се қатора
моторошон линук мешад. Хулас мошини бардарои ман ҳолаташ худаш маълум аст. Пачка дарош медонидан давочик дорад бардаро. Бу танировка ҳуҷҷат ҳамаша гузарондаган солоно аст. Ҳай камераи 360 градусаш ҳам албатта ки ҳаст. Хуб боз чӣ дорад нигоҳ кунед бардаро. Сидениёш хато накунам массажам бояд дошта бошад. Монитора нигоҳ кунед чӣ калонни хушрӯ, подстаканник чош, беспроводной зарядкам дорад бардаро. Салонош хуласи гап ки тоза хушрӯак аст. На панайна подгалоник чош бинед чӣ мягкий хушрӯак аст. Се мотор аст бардаро, мотор 1.5 турбо мешад. Расходаш медонед ба фикрам ягон 4 литр мешад бензин багар ҳисоб кунед. Полни бакуни 1200 км мегардад. 1300 км мегашт аст бардаро. Чӣ хел аст на нарх навош. 490,000 сом срочни фтестодан. Арзанда аст ё не? Фикротон нарасед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Авто Дубай TJ канали дӯст. Маҳрамат бардаро тамошо кунед. Дӯстдорони Mercedes-Benz Е-класс 212 кузов. Мошин бардарҷонои ман до рестайлинга Корея. Хуб, ҳолаташ хушрӯак аст. Номероша нигоҳ кунед бардаро 301. Номерошам бардарҷонои ман гап мезанем. 301 номерчиша бинед чӣ хушрӯак аст. Хуб, мошин бардаро сеташа неабиши сети хушрӯак аст бардаро. Яхе ҷигари аст сеташ бардарҷонои ман. Ана мотор бардаро 3.5 6 цилиндра. Полни фул комплектация Корея 2 ВД аст. 4 диска балон ма панав аст. Без ключевой доступ, панорама. Багажош бардаро ба кнопка шуда маҳкам мешавад багажош. Нархи бошам нигоҳ кунед. Нархи беҳтарин срочна бардаро 110,000 сомон без савдо охири нарх. Хайр дора бошед, марҳамат кунед. Салон ҳозир мебинед. Ана без ключевой доступ, кожаи салон, сиденьёи ахибам обогрев дорад, ахибош климат контрол дорад, кожааш дар ҳолати бисёр хуб аст. Ахибошам шторка дошт ба фикрама ё не? Ба фикрама пешаба шторка дошта бошад. Без ключевой доступ, ба кабинка чош ҷамъ мешавад, датчик слипер зонам дорад. Сиденье лифт, памят сиденье, акустикаш харман кардон. Корея бардаро Америка не Корея. Кожаша нигоҳ кунед. Кожашам бисёр тоза хушрӯак аст. Кожаи руль, мультируль 180,000 км пробег дорад. Пробеги худаш аст бардаро родной, ҳам обогрев сидений, ҳам вентиляция сидений дорад, старт стоп, дуохзони климат контрол, ҳама чӣ аст. Старт стоп бардарҷоно, старт стопаша бинед. Ҳам обогрев, вентиляция сидений, кожаи руль, мультируль, обогрев руля дорад. Рулош лифт аст. Рулош лифт, баъд рулош ҳам обогрев дорад гармехна. Мотор, коробка, ходовой ҳамаш қоидаи сатвои кондитсионерош ях бардаро. Ана ҳуҷҷат надорад, неки бардаро утилизатсияам надорад. Чӣ хел аст бардарҷонои ман? Нархи беҳтарин монде. Марҳамат кунед. Фикротон насед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. 01 301 номерош бардаро нормали пул месалад. Бе номерош фрестадам. Бардарҷонои ман ки пурса истода буд Mercedes-Benz 100 сафедак. Ана сечкачаи мо 100 сафедак хушрӯак. Мотор 2.7 аст, мошин американка фрестадам бардарҷоно. Солаш 1998 шудааст. Ҳуҷҷатам дорад бардарҷонои ман. Ҳуҷҷатои солона. Ана нархаш бошад агар 79000 сомон срочни бардаро. Харидоро бошад марҳамат на срочни фурӯхта мешавад. Охири нарх мегӯям, бо биёд худатон суҳбат кунед. Комплектатсияш элеганс аст. Нархи бошад нигоҳ кунед. Мошинчак хушрӯак аст, бад нест. Салон ҳозир мебинем. Марҳамат, ҳолати салон, кожаи салон дастгӯем. Сетли салон, кожаи салон бардаро, сидени лифт аст. Бале мошин Америка 98 моҳи 04. Винкл занед ки меборад ё не? Америка ҳастем. Ана кондитсионер бояд кор кунад, 4 ойна электро. Ҳолати салон чош хушрӯак аст, шток прибораш бардарҷоно. Ана американка нест, ки штоки Америка дигар хел мешад, мил мешад. Гази евро 4 ҳам доштааст. Пробегаш чӣ наметавад? 170,000 мил нишон дода ҳисобаст. Штокаш бардаро штоки Европа аст. Баъд ин багажишам багажи Европа аст. Багажи американка бардаро уски мешад. Номер хушрӯ ҷо намешад. Ани Америка, Япония. Багажои Европа мезанад ки барои ки номерои мо дароз аст, ки номери 450 ҷо гирифта расшод гирифтаган ваё, барои ки номерои мо хушрӯ плавни ҷо шавад, барои ин багажи алиш кардагиам бардаро. Дискош балончошам дар ҳолати хуб. Мошин ҳолаташ хушрӯак аст, бад набуд аст бардаро. Нархи беҳтарин ягон ҷош майда кор дорад ва хайр аст корош. Срочно 79000. Чӣ хел аст бардаро? Фикротон насед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз бошед, арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, Авто Дубай TJ. Бардарҷонои ман, ассалому алайкум. Тамошо кунед. Toyota Camry 3 эска кардаган бардаро, неки Дубаи дастмошинча срочно 100,000 сомон охири нарх мегӯям. Танировка ҳуҷҷатош бардарҷоно ягон 3-4 моҳи дигар ҳаст. Ана дискачаи эскаги полни американка барин кардаган. Нигоҳ кунед бардаро, мотор 2.5. Неки дуглиштелер даст бардаро. Мумкин худашон задагӣ бошанд, та дига бачаҳо кашад. Барои ки 2.5 дуглиштелер мешавад. 3.5 дуглиштелер. 2.5 бошад бардаро.
як гулиш дида мешавад марҳамат ҳолаташ бад не молдингчо шуд дубай бемебиядем молдингу 2013 сол кожни салон будаст кондитсионерош ях старт стоп хоб двухзони климат контрол салони салон чошад кожни рул мультирул круиз контрол 265 000 километр пробег даст якта чекаш гирё бензин холи ҳастан газ надорад не бензин холи марҳамат бардаром 110 000 кресло дорам срочно барои шумо розӣ кардем нарха нигоҳ кунед бардаром срочно бардар ҷоноби ман 100 000 сомон хеле аст бардаром марҳамат фикратон насед лайк фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошини арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед бо эҳтиром канали дӯст доштатон авто дубай теҷина бай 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 аз мошинча